ман яке аз шаҳрвандони шаҳри норак тӯли чанд рӯз аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ноором будани вазъият байни давлати Қирғизистон ва Тоҷикистонро дида истодаем ва ба мардуми сарбаланди ворух мегӯям ки ҳеҷ вақт шумо рӯафтода нашавед ва дар ҳар ҳолату ҳар вазъияте ки бошад мо пуштибони шумо ва бо шумо ҳастем. давлати Қирғизистон ва Тоҷикистон дар тӯли солҳои қадим сар карда бо якдигар дӯстӣ рафоқатӣ доштанд. мо аз роҳбарони ҳар ду кишвар хоҳиш менамоем ки зудтар ҳалли роҳи ҳамин масъаларо ёфта, барое ки дар оянда метавонад ки мушкилои зиёдро ба вуҷуд орад, ворид нагардидани маҳсулотҳо ва қимат шудани маҳсулотҳо, муносибати вайрон байни якдигар, ҳатто муҳоҷироне ки дар хориҷи кишвар қарор доранд метавонад ки ба онҳо низ таъсир расонад. чуноне ки бузургон мегӯянд, одамӣ аз дӯстӣ ё бадбахт душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. аз ҷангу аз норомӣ нофаҳмӣ ҳеҷ кас ягон обрӯе нагирифтааст. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки зудтар роҳи ҳамин масъаларо ёбанд.